Алейкум, я ду бародар ака гуфт, телефони 1000 сума камера ки доставкаш ки, бародар ай ғарибӣ, ай мақсад барои бачама, барои имо гап задан гуфт. Ака, бародари ғариб, лайкора шапалоқшап ки. Инаиш пачка, ина Текнон дора, ду камера, вспышка маш кор мекуна. Нархш, бародар, 1000 сомона, доставка бепулай. Инаиш, бародар, Redmi 9S ай, Redmi 9S сирхай, состояниш зурай, бародарҷон. Нархш, бародар, 900 сомона, Redmi 9S. Ина, бародар, доставка бепулай. Не, А6 Плюс ай, нархш 900 сомон, бародар. Инаишам 900 сомон, Samsung Galaxy A6 Plus. Наиш Redmi Note 8 ай, не, Redmi Note 8 ай, нархш, бародар, 1000 сомон, Redmi Note 8. Наиш Redmi Note 5, Redmi 5 ай, нархш 650 сомон ай. Ина, бародар, любой модел телефоно ҳаст ай, бародаро. Бародаро, iPhone овардагем, биёен ки, бародаро, 30 таш монда, 20 таш фурӯхтем, 30 таги iPhone мондагем. Марҳамат, бародаро, коми телефон аҷа, любой модел телефона дорум. Магазини акаи Сипон, бародаро, ай ҳамай дукон да бо арзонай, пачка пачка. Бародаро, лайкора бизанем, видеои нав нав мекунем шумо дамия. Бародаро, Тикток да Ютуб Телефон Тиҷа, Ютуб дам канал дорум, да Ютуб Телефон Тиҷа бизанем, 52 оперативка ҳаштай. Магазини акаи Сипон ай ҳамай дукон да, бародаро, арзон мета. Оз кредит метем, бо фоиз метем, бародаро. Любой модел телефоно ҳастай. Бародаро, Тикток, 50 айфон овардагем, 20 таша, бародаро, фурӯхтем 2-3 рӯза. Ина бо, бародаро, 30 тагаш мондаге, биен, 30 таша буд кунем, бародаро. Бо бори нав омадаса, бори нав меорем, бародаро. Марҳамат, ина тамошо кунед. Бародарои ғариб, кадоме шумо мехаред, панҷ намуд карта дорем, 28 шаҳр на вилояти Хатлон айшоти мо доставка бепулай, бародаро. Марҳамат, ина коми телефон даем, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сабонай, бародаро. Ай ҳамай дуконда, бародаро, арзонай, кредит метем, бефоиз метем. Шумо телефонои сӯхтагӣ, шикастагиро биёрем, болои телефони пачка пачка тонетон, бародаро. Ина, марҳамат, тамошо кунед. Инҷа коми телефон, ҳамаи модели телефон аст, бародаро, ина.